Ассалому алейкум. Читар бо приложение Faberlic заказ заданро ман ба шумо нишон медиҳам. Через Play Market ё ки App Store приложение скачат мекунем. Faberlic мана намудаш ҳамин аст. Ду пахш мекунем, медароем ин менюи главняш аст. Анакнун мо дар вақти регистратсия ба мо логин ва парол дода мешавад ва мо бо ёрии логин ва парол бояд ба личный кабинетамон ворид шавем. Чӣ тавр? Мана аз поён, аз тарафи рости поён ҳаст профил. Пахш мекунем. Та инҷо войти. Анакнун менависем логинамона ва пароля. Яъне ҳозир пароли мо ключ шудагӣ аст. Ключа дар SMS аст. Аз ман ки сахранид шудааст, ман интихоб мекунам. Мана пахш мекунам войти. Так, ман даромадам. Сурати базид дорам. Карёва нигина. Мана боз меню аст. Ин инструменти кории мо аст. Мои заказы. Мо дар инҷа заказҳои кардагиамонро мебинем. Уведомление вақте ки ягон сообщение мебиёд. Дар избранное вақте ки мо ягон маҳсулотро интихоб мекунем, сердечко мемонем, то што ин ба мо махсус гуфтам. Мои бизнес. Дар мои бизнес дар инҷа вақте ки регистратсия мекунем, новичока ба структура ва чанд балл доштем дар каталогҳои гузашта нишон дода мешавад. Личный счёт дар инҷа, яъне дар шоти Faberlic-амон чӣ қадар пул аст. Точка доставки, яъне ба он ҷое ки заказҳоямонро равон мекунем. Ман адресҳое ки ман ба он ҷо заказҳоямро равон кардагиам. Анакнун настройки региональности. Ман ҳозир ки дар территорияи Россия ҳастам, у меня страна Россия мондагӣ. Кадоме ки дар кадом мамлакате ки бошад, бояд ҳамон вайашро мамлакаташро интихоб кунад. Боз ман инро иваз мекунам. Таҷикистана. Город, мисол Душанбе. Интихоб кардам. Языкаш ҳам хел мемонад, русский язык. Инак иваз намекунем. Анакнун инҷа камакак шинос шудем. Биёед акун чӣ тавр маҳсулотро ба корзина дохил кардан ва онро оформид кардан ба точка доставки мефаҳмонам. Медароем главное. Так, мана дар инҷа чӣ аксия ҳаст. Дар инҷа реклама карда нишон дода шудааст. Так, дар инҷа новинкаҳо, смотрите все гарбы. Мана новинка охирон ин маскаҳои тканевые. Дальше почему выгодное предложение, то есть супер цены, акция овқатия. Чизро мо харидорӣ карда метавонем. Категория. Дар инҷа мана уход. Мана даромадем уход. Накун уход за чем? За кожей, за волосами. Инҷа боз мо дорем меню. Вақте ки мо интихоб кардем, уход за чем? За телом, за волосами, гигиена детям. Дар кореашро интихоб мекунем. Мана мисол уход за волосами ки пахш кардем, ба мо дар инҷа нишон медиҳад он чизро ки мо барои мои сар истифода мебарем. Шона, маска. Накун барои интихоб кардани нархи суперцена, яъне он чизе ки ҳоло бо акция омада истодааст, мо метавонем аз филтр истифода барем. Яъне вақте ки ман филтрро пахш кардам, дар инҷа боз меню кушода мешавад. Вада сатри суперцена. Ана ин чизро ман активно мекунам, яъне гирён мекунам, применить фильтр. Анакнун бинед, яъне он чизе ки бо суперцена омада истодааст ба мо. Мана суперцена, бальзам, шампуне мана 400 мл 22 сомону 10 дирам. Мана агар макияж даромадем, дар инҷо ба мо косметика, мода, дар инҷо либоса, естественно, парфюмерия, дар инҷо ароматы. Анакнун медароем товары, ин главное меню буда. Ана инҷа бо разделҳо аст, новинки, акции, уход, мода ва хайра. Ана мисол опять-таки медароем парфюмерия, куда, то есть женщинам чӣ намудаш буда, ароматы дар кор. Мана дар кориш ки ба ман кадомаш ки маҳкум шуд, мана пуртужур, корзинка пахш кардам, яъне ба корзинкаам ҷамъ кардам рафт. Ки аз роҳҳои дигари дохил кардани продукция ба корзина ин бо ёрии арт, яъне код, ки дар каталогҳо дода мешавад. Мана мисол дар сатри боло, дар ҷое ки лупа аст, мо менависем кодро 3200. Мана ба мо ҳамон чизи дар кориамонро ёфта дод. Ва дар инҷа мо боз ҳам расми корзинаро дорем. Вақте ки мо ба он пахш кардем, ба корзинамон мегузарад. Корзинка ки даромадем, мана қалам, парфюм интихоб карда шудамон ҳамаш аст. Анакнун дар корзина мо боз чӣ дорем? Дар инҷа мо акции ва сатри персонални акция дорем ки пахш кардем. Яъне ман чӣ гуна аксие ки дорам, ба ман нишон дода шудааст. Мана ваши бонусы за покупки. Агар ки мо дар 75 сомон, аз 75 сомон зиёд чизе ки харид ки кардем, ба мо помадаи бо нархи арзон медиҳад. Инакнун якташро интихоб ки кардем. Мана агар ки ман помадаи блеск для губ гирам, дилхоҳаша родозину применить. Яъне мо бонус хати аллакай вернуться в корзину. Мана хариди мо аз 75 сомон зиёд аст, мо метавонем акция истифода барем. Боз дар персонални акция мо чӣ дорем? Купони карта, яъне ҳозира каталоги касе ки купон гирифтааст метавонад бо нархи 50% купонҳои истифода барад, чизе маҳсулоташро харад. Каталоги метавонем аз инҷо каталогҳои интихоб карда гирем. Ви программа, касе ки 100 балл мекунад, барои он касо аст. Мана распродажа. Дакнун вақте ки мо ҳама интихоб кардем, корзина тайёр кардем, мо бояд инро аз ягон ПВ, яъне пункт выдачи офис рафта гирифтанамон дар кор заказа. Медароем выберить точку доставки ва мана сахранёна ба куҷои Тоҷикистон ки ман равон кардагиам заказ дар инҷа рӯйхаташ баромада истодааст.
на дар курки ман ба шумо нишон дидам, ман инҷа плюс ҳаст. Так, акнун куҷо ман бояд равон кунам? Кадом мамлакат? Агар шумо Россия равон кардани бошед, Россия, Киргизия, Казахстан, яъне дар ҷое ки Фаберлик фаъолият мекунад, мо он мамлакатро интихоб мекунем. Ба ман Таҷикистан, хаҳам Таҷикистан меистад. Город, ман инҷа Душанбе аст, ман мехоҳам ки Кургантиёбе равон кунам. Кургантиёбе интихоб кардам. Инҷа мо дорем вариант самовывоз ёки курьер. Инҷа нест самовывоз, офисҳо ҳам аст, самовывоз интихоб кардем. Продолжить. Колхозобад. Мана точкаҳои шаҳри Кургантепа ба мо нишон дода шудааст. Мо боз дорем мана хеле дута аз тарафи рости болоҳа дута значок, мана якташ нишонаи карта барем, дуюмаш рӯйхат, спискае ки зер кардем, инҷа аллакай рӯйхаташон мебарад, ному фамилияшон қати ва ориентирашон, яъне дар наздикии кадом ҷо ҳастанд. Мана мисол гостиницаи Рамза ёки салон красоты. Ман интихоб мекунам, мисол Ишанкола, Кургантиёбе выбрать. Таинҷа реҷаи кориш нишон дода мешавад, номерои телефонаш ҳамаш ҳаст. Мана баъде ки мо интихоб кардем, мо пахш мекунем продолжить. Мана таинҷа да мо информация, номери телефони ман, информация шахсии худам. Теперь мана чекаш ҳаст, итого к оплате 452 сомон. Заказате ки пахш кардам, закази ман қабул шуд. Мана ура, вы оформили заказ Фаберлик.